Салам алейкум, дустони азиз. Шумо қарор доре дар канали Душанбе Сити. Хоб, дустон, навори навбати мо хонаи фурӯши қарор дора дар ноҳияи Сино, Гипразем, кучаи Навбаҳор. Ширкати Софсавдо дон тахфиф як моҳаи худро эълон мекунад. Шахсоне ки аз ҳисоби харобӣ, лоғарӣ ва дар организмашон ҳар гуна кремҳо дида мешавад, ба шумо таблетка ва сиропҳои бандекс, равғани каду ба шакли капсуларо пешниҳод мекунем. Барои ҳар як моҳ аз 7-10 кг фарбе шудан самьянван, женшен ва реджиншенро пешниҳод менамоем. Ва инчунин барои шахсоне ки ба варзиш машғуланд BCA, протеин ва генерҳоро тавсия медиҳем. Шахсоне ки аз ҳисоби фарбеҳӣ танқисӣ мекашед, мехоҳед хароб шавед, пас ба шумо фатзорб, валшебни боби, блек пантера ва чойҳои арабиро тавсия медиҳем ки аз 7 то 10 кг дар муддати як моҳ 100% шуморо хароб мекунанд. Канешни маршруткои 58 дустон аз тарафи корвон меояд. Ҳаминҷо канешни путаш. Хоб, ана ҳамин бино аз дустон, бинои 6 этажа, хонаи мо дар чорум этаж қарор дорад дустон. Як хонага аз дустон 39 квадрат. Тризаҳояш аз тарафи пушт. Ози медароем ба дарун, поли маълумоти пурраи хонаро медиҳем дустон. Аз тарафи ро заправка Гипразем. Ин аз дигар тараф. Хоб, дустон, ана ба чорум ошона баромадем. Ҳар як падезда 6 комнатаи дустон. Сета аз ин тараф, сета аз ин тараф. Чорум ошонаи дустон. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. Тризаҳояш аз тарафи пушт. Хоб, бисми аллоҳи раҳмони раҳим, медароем ба даруни хона. Русаки калидори калон мешавад дустон. Ҳоҷатхона, душевой, кухня, комната. Чордар мешавад. Якум аз сари роҳ аз ҳоҷатхона мебинем. Як ҳоҷатхона. Обошон соз аст, свето, светои шаҳрист. На душевой термикс. Полный кафе. На и кухня с дустом. Кухня да возу пакетчику когда гнеса. Чижой оу бровар да гяй. Полушамаш нелонин. Амай хуну апой дура. Никал. С тарафи даст чап, як хонаи калон мешава дустон. Сивних квадрат обши гуфтем. Не, пишти дом еще. Ищем три за другой, ищем три за другой комнату. Хоб, дустони азиз, як бор дигар такрор мекунем, ки хона қарор дорад дар ноҳияи Сино, Гипразем, кӯчаи Навбаҳор.
دومی شش اتاشکا خونه در چورم آشیانه قرار دارد 39 کوادرات. نرخ این بینو، نرخ این خونه دوستان 230 هزار سومان فروخته می شود. نمره تلفن برای تماس 917-58-91-02 919-85-85-88. در این همین نمره زنگ بزنید با معلومات پره را میدین دوستان صاحب خونه. نشد رکلامه در نمره بالا بوده زنگ بزنید دوستان، حتما برای رکلامه کمک میرسنیم. نفرانی که ابونه نشنه حتما ابونه شنید دوستان در کانال. خب رحمتی کلام برای دقت.